барои убури мошинҳояш аз роҳи Душанбе-Чаноқ ширкати барқи Тоҷик ба ширкати Айрес зиёда аз 29 миллион сомонӣ пардохт кардааст. қатъи фаъолияти муассисаҳои таълимӣ ва омӯзишгоҳҳо аз пайи танқидҳои Эмомалӣ Раҳмон дар паёмаш. нерӯгоҳи барқи оби Норак аз Бонки ҷаҳонӣ кӯмаки $115 миллион мегирад. маросими рӯнамоӣ аз ҷоми ҷаҳонии футбол дар Эрон баргузор мешавад. барои убури мошинҳояш аз роҳи Душанбе-Чаноқ ширкати барқи Тоҷик ба ширкати Айрес зиёда аз 29 миллион сомонӣ пардохт кардааст. ин яке аз камтарин ҳолатҳоест ки ширкатҳо маблағи додаашонро ба ширкати Айрес расонаӣ мекунанд. худи ширкати Айрес ки номи соҳибаш маълум нест, ҳеҷ гоҳ дахлу харҷашро нагуфтааст. Маҳмадумар Асозода, раиси ширкати барқи Тоҷик, рӯзи 1 август дар нишасти хабарӣ гуфт, дар 6 моҳи имсол барои убури 150 мошини боркаши ширкат аз роҳи Душанбе-Чаноқ ба ширкати Айрес 29 миллион 200 ҳазор сомонӣ, муодили $2 миллион 900 ҳазор пул пардохт кардааст. ба гуфтаи Асозода, мошинҳои ширкати барқи Тоҷик дар фасли тобистон аз конҳои ангишт барои маркази барқу гармидиҳии рақами 2 шаҳри Душанбе ангишт мекашонданд. ширкати офшории Айрес Innovative Road Solutions аз соли 2009 ин тараф бо баҳонаи нигоҳубини ягона роҳи пайвасткунандаи шимолу ҷануби кишвар дар роҳ чандин плазаи топлингӣ марказҳои пардохти пул насб карда, барои истифодаи роҳ аз мошинҳои сабукра ва боркашон пул меситонад, аммо андоз намесупорад ва ҳеҷ гоҳ нагуфтааст ки аз ҳисоби нигоҳубини роҳи Душанбе-Чаноқ чӣ қадар маблағ ба даст меорад. тибқи як таҳқиқи паём, ширкати Айрес аз ҳисоби пулситонӣ дар роҳи Душанбе-Чаноқ солона то $100 миллион фоида мегирад. оҷонсияи назорат дар соҳаи маориф ва илмӣ назди президенти кишвар ба сабаби ба талаботи стандартҳои соҳаи маориф ҷавобгӯ набудан фаъолияти 7 муассисаҳои таълимиро қатъ кардааст. икром субҳонзода, раиси оҷонсӣ, зимни нишасти матбуотӣ дар ин бора хабар дода афзуд, ки дар ин давра кормандони оҷонсӣ 523 аттестатсияи давлатӣ, 360 аккредитатсияи давлатӣ, 13 расмиёти дубора ва 125 ташхиси иҷозатномадиҳии муассисаҳои таълимӣ ба анҷом расониданд. ба гуфтаи Субҳонзода, дар асоси нақша дар 6 моҳи соли 2022 ҷиҳати муайян намудани сифати таҳсил ва сатҳи дониш аз худкунии хонандагону донишҷӯён дар 515 муассисаи таълимӣ санҷиши сатҳи сифати таҳсил гузаронида шуд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 16 муассиса зиёд мебошад. қатъи фаъолияти 7 макотиби таълимӣ дар кишвар дар ҳолест ки Эмомалӣ Раҳмон, раисҷумҳури кишвар, дар паёми охири худ аз низоми таҳсил дар кишвар ва сатҳи забономӯзӣ дар донишгоҳу мактабҳои кишвар шадидан интиқод карда буд. ӯ гуфта буд, системаи омода кардани кадрҳо дар кишвар қафо мондааст. ин аст ки мо ҳамчун кишвари истеъмолкунанда боқӣ мондаем. роҳ оварем ба илм, ҳунар, дониш, касб, ҳунар омӯхтан забонҳои хориҷӣ. инро омӯзетон. ман поёнтар бо ҳам истода мегузарам. дар замоне ки илму техника бо сурати кайҳонӣ пеш меравад, бе дониши замонавӣ, бе касбу ҳунарҳои муосир ва бе донистани забонҳои хориҷӣ зиндагӣ кардан бисёр душвор мегардад. баръакс, касе ки илму дониш ва касбу ҳунар дорад, дар зиндагӣ ҳаргиз хору зор ва ба касе муҳтоҷ намешавад ва умри бобаракат мебинад. мо насли ояндасозро минбаъд низ бо истифода аз тамоми имкониятҳо дастгирӣ мекунем. имрӯз мо мушоҳида мекунем, мебинем ки кишварҳои пешрафта тайёраҳои бесарнишини мусофирбар дар шаҳрҳо автомобилҳои таксиҳои бесарнишин бесӯзвории дизелӣ гӯем аз шуои офтоб ҳаракат кардани тайёраҳо гӯем ки рушдҳои баргирифта зиндагиро пеш бурдаанд. яъне ҳама чизе ки мо дорем аз хориҷа аст.
аз кишварҳои пешрафта. ҳар кас савол ба худаш дорад. ама техника ҳатто либоси баданамон ҳам ҳисоб кунем. мебахшед ҳатто ҳамон ҷойнамозу қолину дигаре ки вай мекунем, матоое ки сара мепечонем, ҷелаке ки мепӯшем, мато аз куҷо аст? ҳамон мато аз куҷо аст? оё мо худамо бофтем? ҳолон ки пахта дорем, ҳунар надорем. либосе ки ба бар мекунем аз куҷост? яъне мо ҳамаи боигари мо кӯмак ба иқтисодиёти кишварҳои пешрафта ва тараққӣ карда аст. мо ба иқтисодиёти онҳо кӯмак карда истодем. моли онҳоро мехарем, истеъмол мекунем. ин танқиди эмомалӣ раҳмон дар ҳолест ки дар тӯли 30 соли истиқлолият ягон корхонаи бузурге ки иқтидори таъмини ҷойи кор ба 1000 коргарро дошта бошад сохта нашудааст. бештар корхонаҳое ки ба истифода дода шуданд коргоҳҳои бофандагиву ресандагӣ мебошанд ки аксари онҳо бо таври маҷбурӣ аз ҷониби соҳибкорон таъсис шуда зуд аз кор мондаанд. ҳамчунин соҳаи маориф фасодзадатарин ниҳод дар кишвар маҳсуб шуда дар макотиби олӣ ҳар як имтиҳону санҷиш нархи худ дорад. аз худи донишҷӯ дида ҳамёнаш бештар аҳамият дорад. мудирияти бонки ҷаҳонӣ аз кӯмаки молии $115 миллион барои марҳилаи дуввуми бозсозии нерӯгоҳи барқии оби норак дар тоҷикистон хабар дод. ин маблағ барои марҳилаи дуюми бозсозии нерӯгоҳи барқии оби норак таи солҳои 2022 то 2030 сарф хоҳад шуд. бонки ҷаҳонӣ барои марҳилаи нахусти бозсозии таҷҳизоти нерӯгоҳ $226 миллион ҳазина кард ки $57 миллион он кӯмаки ройгон ва $169 миллион воми камбаҳра мебошад. мақомоти ширкати давлатии барқи тоҷик мегӯяд ки бо анҷоми бозсозии ду марҳилаи таҷҳизоти нерӯгоҳ зарфияти тавлидоти барқи он аз 3000 мегаватти феълӣ ба 3300 мегаватт афзоиш хоҳад ёфт. нерӯгоҳи барқии оби норак бо 9 дурбина ва зарфияти тавлиди 3 миллиард киловатт-соат барқ дар сол аз 50 сол қабл фаъол шудааст ва акнун ниёз ба бозсозии таҷҳизотӣ дорад. маросими рӯнамоӣ аз ҷоми ҷаҳонии 2022 қатар дар аввали моҳи сентябр дар теҳрон, пойтахти ҷумҳурии исломии Эрон баргузор мешавад. фифа дар музокироти худ бо Федератсияи футболи Эрон эълом кардааст, маросими рӯнамоӣ аз ҷом бидуни ҳузури ситорагони футболи дунё мутобиқ бо оинномаҳои соири кишварҳо рӯзи панҷшанбеи аввали моҳи сентябр баргузор хоҳад шуд.